Хонаи очатай, ина Кохи Ваҳдат меган. Хола Мамад Исоев мефаҳма, дарура маҳкам мекунад, онҷо буромада наметонӣ. Чӣ гапай? Ай дарс биёй, ҳами кӯдакча, ай дарс биёй, дига давле даволи. Ба кира мехонӣ? Ба кира мехонӣ, бача? Бахма. Ав, ба хата ки мехонӣ, хонавода оса бало накун. Ма у очат барвақт хонем, се чор диплом дорем. Ба хата бихон, бачам. Пага барои хата мехонӣ, барои мана намехонӣ. Фаҳмидӣ? Ку? Гап зад? О, гуфтен ки чӣ дарсе ки буд, омада ман ба нишон тиен ку? Кани, кани, чӣ хоне рӯз? Чие ин расми, чие? Дарси расм. Хоб. Ана ман расми хона кашидам. Гуфтам ами чӣ расме ки хоҳед, ҳамона кашид, ман расми Ами хона кимона? О. Ана ин шумо, дадаҷон. Кадомаш маё? Ина. Ана ин нон. Нон? Аҳа, хай. Ин чой, ин додаракам, ин хоҳаракам. Ина. Чой, нон, дастархон. О, ами қавата ки ман дар сурати модарата мекашидӣ, ҷанг мешуд дар сари дастархон. Охи, модарам ку?